кулли мардуми мусулмон дар хонаи худо дуогӯ ҳастем. бародарои блогерое ки бесаводен беақлен ай ҳамон кишвари худмон ҳама ҷора сиёнка карда нишон метиҳен ин кор хатоа иштибоҳа ин кора накунед. ҷанг рафтеста шумо ҷои солдатҳоро нишон додестед дар видео солдатҳоро зада киштестиян айру як хел бесаводи шумо паят блогери як кори дига так бадбахти худо зада чанд солдати мо айру як хел шумо блогеро мурдестае. ай ҳама блогеро хоҳиш мекунем видеоро падилица кунед то дигар бародаро бубинанд ин кори хатоа накунед. ҳар ҷора сиёнка карда ҷои ҷанга напартоед. илтимос мекунем моро занг зада илтимос кардестиям илтимос ҳамаи мо ҳамҷо дуогӯ ҳастем. кулли бародарои мусулмон ҳамҷо шитагем дар ҳаққи шумо дуо мекунем. худои худованди карим ватани моро тинҷи амонӣ сулҳу салоҳ худои худованди карим дар пои ба ягон бародари тоҷик хор назанад. ба худо қасам дилмон дард мекунад. имрӯз мо мебинем чанд бародарои мо мурдестанд чанд бародарои мо дар хок споридестанд бегуноҳ рафтестанд айрӯи як хатогиёи кӯчаки шумо. худоҷон дар пои бародарои мо хор назана. мардуми борух мардуми чоркӯҳ худованд шуморо як қуввати зиёд атия дар ҳамин хонаи худо ҳама каса дасти дуо мебардорем ки худованд хории дунёро набинен. худованд ҳамин бурдбориро дар шумо адо гардонад. аллоҳу акбар. шумо чӣ гуфтанед тағоҷон? ина тағо дигар қуввати гапзанӣ надора. айрӯи видеоро мебинем. шумо чӣ гуфтанед тағо? худованд сулҳу салоҳ ободии ватана мехоҳем. зинда бошед.